ҳамада салом алайкум дӯстон, муҳаммад шариф ҳастам бо шумо ва ин барномаи ҳаёти муҳоҷир. бо парвозавия арзон зиёрати хонаи Аллоҳ 13500 сомон аз Тоҷикистон. барои он хотире ки аксия рафтестай. Рейс моҳи феврал рӯзи 14-ум. Аксия давом мекунад то рӯзи 1-ум. Сева хӯрок меҳмонхона, сафар ба шаҳри Тоиф, зиёрати Маккаву Мадина. Роҳбаландони тоҷик танҳотон намемонад. 5 литр оби замзам, ҷойнамозу китоби Қуръон, ҳамаи тӯҳфа, рақамҳо рӯи экрантон. Шитобу дер намон. бародар, гуфтагият менеҷер правилаҳои барномаро медонӣ? мақсад яка гуфтм ки он одам сабт наменем хита сабт менем о ҳамеша фаҳмдагим чизе дори далел марел ҳама исмо тиёр кардаги дорем сабт мешава худат барнома да мебиёӣ барнома удалид намешава медонӣ мақсади гап в каком смысле мисол мешава ҳолате ки одам мебаря барномааш мекунӣ баъдан мебаря мега ки яка барномаи маро удалид кунӣ бобим ҷанг кестай не мақсад мана иш карда ки иншоалло ки ғайри ягон охи ягон чӣ ки набоша иншоалло чи немо просто дар фиреби ҳамон одам ғалтидагием 5-6 касан дар ҳамҷо дар группам пайваст кардагием унҷо ҳастан ҳама башуд чек худат ҷабрдидаи ба мисли ҳамхели худат вори як гурӯҳи дига ҳам буд агар дар канали ма тамошо кардаги бошӣ визашон гуфта фребшон кардаги буданд ва ёам баромад кардаги ягон ҷои зазорш надора мешава хеле ҳолат да меғалтан одамо хуб яъне ки худат бародар худат айни замон сабт чӣ дестай суҳбати мо фсёравна як бор дига бо пешаки огоҳид мекунам сабт чӣ дестай чӣ гунае ки мара мебинем матра мебинем ҳами хел моро мардум мебинам маҳкам кунам рута маҳкам кунам рута пиксел мезанам дидаги дар барномаҳо хеле болот вуҷро мекунад ку рут тамом рута пиксел мезанам анами масъаларо мақсад аниқ кардан дар корада пешаи барнома хуб шурӯъ мекунем брат габза баъдан далелу дига чизота баъдан ту метавонӣ роӣ кунӣ баъдан ма баъд чизе ки лозим боша агар мемонам хуб сарш мекунем чӣ мушкилӣ аст сабаби муроҷиат чие салому алайкум ба кулли бинандагони канали якай муҳаммад мо муҳоҷиратем мора як одам мақсад фреб кардагиай аз сабабе ки дар ҳами моҳи ноябр мо кормо буд шид омадем дар хона ёнбош корам накардем ҳаво хина кишид хаем телефонро тамошо кардем интернет як канал бирмад Умар ТВ ба номи Умар ТВ бирмад хаем мошиноша реклама кардам хеле ми мошинаи хабгиран ами қасум падаркам мешава бо баъдан билетош бозӣ мена пешай бозӣ мошина қабул мене ҳам хеле бирмад гуфт дар телеграмаш хаем мо дирмадем тамошо кем аввал дидем ки чанд қад бозӣ гузарондааст чанд қад чӣ гузарондагӣ я тамошош кардем мтавр баъд дар ватсапш нависмиш ки ака нашоти астраҷику ягон маълумот диед астраҷира гуфт ки дар 100 000 мегире пешай бозӣ қабулш мене бо билетоту дар и қасум билету рӯй менем мақсад ки бо билетоту бозӣ менан ай билетоту се бурд кине мо дар миқдори 100 000 рубли ру 300 000 рубл ҳамо астраҷира падаркагӯён гирифтем чек пегам бачисмо ҳаст не ки фреб мо кард ай баъд дар байни як бародари дигарам бирмад ҳами хел 130 000 як хачибега гуфташ ки як хачибега мегири 130 000 рубл ҳамишам падарка мешава бо билетот бозӣ мена хушам гирифтем хак итари бо хеле бародар бо касга да 60 000 фребш кардаги 22 000 ша ҳамиҷа додаги ай ана 4,5 сомони гаш ай Тоҷикистон якаш 35 та якаш 30 та ҳами хеле 5-6 касан дар ҳами ҷавоз чекожу ҳастан дар дасти мана и одам ай 12 ҳами моро ваъда кард ки 7 рӯз баъд мошинот ва қабул мене 27 ноябр мо билетора гирифтем ай байн 7 рӯз гузаштагӣ бояд мо чора қабул мекунем мошинора қабул мекунем дига ҳам нависемш ки ака мақсад чуа ҷавоб наметӣ чӣ хел шиди саро шид хай ҳарчи нависам хел гафорам навис ки имрӯз қабулшу мене пагаҳ қабулшу мене мошино дар хуҷандан раҳои хуҷанда барф задагӣ ай
мақсад be шаҳра бурдашон нашида истодааст. яъне ки ӯ одам тасдиқ кардагиай онира ки ҳамин мошина айтайт мегириша. Тамора барои хотире ки гуфтем боварат кунем ҳолати имрӯзаи YouTube ва дигар сайтҳоро дар Федератсияи Русия ба ҳамагон маълум аст ки чӣ гуна аст, лекин роҳи ҳалли мушкилӣ ҳаст. Дар чӣ роҳи ҳалша одамо дар истифодаи VPN мебинанд, лекин на ҳама ҳолат ониша дарёфт карда мешавад ки да ту мувофиқ боша. ҳастанд VPN-ҳои ройгон ки барои Android дигарай, барои iPhone дигарай, ё ин ки як таиш ки дар YouTube кор мекунад, дигар сайда кор намекунад, ё ин ки ҳамун як тае ки барои Android Huawei да кор мекунад, Honor да не, ё ки Samsung да кор мекунад, дигараш да не. Ҳамин хел одам да дастараш як каша мешава. Роҳи ҳаллиро аллакай ба шумо пешниҳод мекунам ки як VPN дар ҳама чӣ кор мекунад. Таваҷҷӯҳ ба экран. Чӣ гунае ки шумо дар рӯи экранатон дидестен YouTube чӣ гуна кор мекунад? Ман як подписчика гуфтам ки ҳамин хел тест бигзаронам аз ҳамин VPN. Шумо мебинед ки мақсад то хурда рафтестай. Ин тест аз Россия гузарондестай. Ман дар Британия ман теста карда наметавонам. Инҷа интернет 100% кор мекунад. Аз Россия. Вообще кор намекунад. VPN гирён кардагӣ нест. Ана акун ҳолои бародар VPN-а подключат мекунад гуфтаги мара. Telegram медроем. Ва мебинем ки чӣ гуна кор мекунад. VPN аз куҷо дастрас мекунед? Метавонед аз ссилкаи дар комментария закрепичида ва ё ин ки дар Telegram канали ма дроен чӣ гунае ки бародар скачат мекунад. Мегзарем ба ҳамин ссилка шуморо мепартояд дар бот. Баъдан межиқен тугмаи старта. Баъди чӣ якум тугмара приобрести ё ин ки продлит. Продлит ба он дамои дар корае ки дуюм бор подключат мешаванд, якум бора приобрести мекунен. Акун ҷои муҳимаш чӣ гунае ки шумо мебинед, ин пардохти моҳона дора 199 рубл дар як моҳ. Як моҳаша як бор гирен. Агар ки пушаймон шидем ба дигаша нагирен, лекин ман шуморо гарантия метавонам ки пушаймон намешин. Чунки и кор мекунад, нигоҳ кунед шумо. Дар чӣ намуд коро? После оплаты вы дадим приложение, которое доступно для установки на iPhone, Android, PC, macOS. Доступ выдается на один телефон плюс ПК, яъне ки компьютер, или же планшет, а также телевизор Android TV. Яъне ки чӣ сангу сафоле ки дори VPN хати метавонӣ ки корш фармонӣ. Ва ман фикр мекунам ки аз ӯ VPN-ҳои ройгон да дида ки якча мегири дарди сар мешава, намедонӣ чӣ кор кунам, да як чӣ кор мекунад, да як тагаш кор намекунад, дуруни менюи телефонот пури VPN шидагиай, намедонӣ куҷо да бизанӣ, кадомаш кор мекард, кадомаш сардги чидагиай. 199 рубл да як моҳ ва бе мушкилӣ ман хиёл мекунам ки арзандае. хай хитон бисанҷен, як моҳ истифода барен, маъқул кинаши чӣ мекунед? Ямоҳа интихоб карда меҷиқе ямоҳа ва тугмаи оплатид, яъне ки пардохт пахш мекунен. Баъдан ба шумо ссилка пешниҳод мешава, ссилкаро мекушоен ва роҳи пардохт кардан мебарояд ки чӣ гуна шумо да мувофиқай роҳи пардохт. Картаи банкӣ Юмани, Мейрпай, SBP. Ҳай мисол бештар кадомеда ки чӣ гуна удобнай, одамои дар Россия будаги SBP ҳам мешава. Хай шумо интихоб мекунед кадом варианте ки дар шумо маъқулай, удобнай, бештар SBP мешава. SBP яъне ки касе надона и ай банк шумо вобастагӣ надора. Баъди SBP интихоб карден, дилхоҳ банкҳое ки дар шумо ҳастанд мебарен, мисол Сбербанк, Т-банк, Тинькофф ай дигар банки хитона интихоб мекунед. Дар мисоли бародари Тинькофф интихоб кардагиай. Баъдан вақте ки кнопкаро пахш мекунем, приложение банка мекушояд барои оплата кардан. Дар рӯи экран албатта ки банка записи экран намешава, шумо аллакайша мефаҳмед чӣ гап мешава. ҳоло мо баъдиша нишон медиҳем. Баъде ки оплата карден, гашта меоем ба ана ҳамун бот, Telegramтон ба ҳамун бот. Выберите своё устройство. Android, iPhone, TV, Windows, macOS, яъне ки MacBook ё ин ки компютери Windows боша, Android боша телефонтон, iPhone боша ё ки просто телевизор боша. Интихоб мекунед. Дар ҳолати ин бародар Android дора. Барои чӣ хотир ҳамашам хе пашагу рафтан дар кор? Барои хотире ки баъдан приложение дар шумо бития ки махсус барои ҳамон аппарати хитонае. Коде ки дар боло дода шудагиай, скопирова дар поён монда шудаги, ана ҳамин скопировата пахш мекунен. Просто скопироват места дар памят, Android интихоб мекунен. Хоб, дар инҷа нигоҳ кунед ки чӣ навишта шудагиай. Якум, скачайте и установите приложение, перейдите по кнопке 1. Скачать приложение. Яъне ки тугмаи яга меҷихен дар поён навишта шудагиден. Приложение скачат мешава. Баъдан дуюм, добавьте в приложение ключ, нажав на кнопку 2 подключить. Диден дар хиди бот. Якум яъне ки меҷихен, ҳоло меҷиха, скачат мекунем, баъд дуюмда ключа добавид мекунем, тамом. Вақте ки кнопкаи скачата ҷихиден, рост мепартоятон дар хиди ҳамун VPN. Скачат ки карден ва ключа дар хиди приложение мемонен. Акнун баъди ҳамаи нигоҳ мекунем ки YouTube чӣ гуна кор мекунад. Албатта кор кардани YouTube беғарз аз VPN, аз хиди интернет ҳам вобастагӣ дора, лекин бозам шумо дидагӣ бидем пешакӣ чӣ гуна буду, ҳоло чӣ гунае.
аллакай маълуме. инеми хел бародаро ба осонӣ метавонем ки мушкили интернетона ҳал кунем. Ссилкаш дар якум комментария ва ҳамчунин дар телеграм ма метавонем бидроен. ӯшахтон медонен агар ки дар кортон бошад. ки мо дар ин қасуми калон билет мегирем ё ки тарин менем мо чӣ хел боварат кунем. Баъд як паспорт рӯи мукард гуфт ки ин паспорт калон вай. Ами мақсад калонтар муҳамияй. Нигоҳ ки брат. Як чиза нигоҳ ки. Як чиза нигоҳ ки брат. Ман ози як бор дига тра як на танҳо тра дар умум мардум мефаҳмонам конструксияи умум ҳами бозиҳое ки гузаронда мешавад пресс қатӣ дар ҳоли билет фурӯхтан баъдан пресс қатӣ чӣ гуна мешавад. Ин ягон ҷои махфигиш нестай. Гарчанде ки қимор ҳисоб шава ҳаромам боша, ҳамин бозӣ дора имконияти честни гузарондан, дора имконияти нечестни ёе ки бар дурӯғ гузарондан. Чӣ гунае? Мисол мегирем ҳолати честниша. Ту як блогер ё ки як одаме ки ҳамин корро карда метавонӣ. Мемонӣ мисол приз дар барои оддӣ карда гап занем шитобе ки ҳамада фаҳмо шава. Призои ту 100,000 рубл мешавад. Мисол, барои мисол маблағи кам мегум то ки ҳамада фаҳмо шавад. Приз мемонӣ призои ту 100,000 рубл мешавад. Фаҳмидӣ? Ту дар ҳамин байн билет ҷойгир мекунӣ барои фурӯхтан. ҳамин билетҳои ту мешавад 120,000. Дар умум ҳамаи билетҳоро агар ту фурӯшӣ сумаш мешавад 120,000. Лекин ту дар 100,000 приз дорӣ. Ин ягон ҷои махфиш нест, ягон ҷои дурӯғиш нест. Обуначӣ ҳам метавона ҳисоб кунад. Ҳам обуначӣ мегӯяд ки марҳамат бародаро мақсад неми қадар шумораи билети моа, неми қадар нархҳои билети моа. Ҳама билетҳои мо 120,000 мешавад. Мо 100,000 да туҳфа дорем. И нормалния, яъне ки одами корро кардааст ба хотири ки чимо наша. Ин ҳам як роҳи бизнес ҳисоб мешавад. Лекин баъдан мешавад ҳамин байнода корҳое ки дурӯған. Дурӯғ яъне ки чира? Барои мисол мегирем. Ҳоло мо одама намешиносам, намедонам. Ман тра ҳамчун логически як савол метиҳам. Тра астраҷи чанд сум еста? Худаш астраҷи чанд сум еста ба рубл? Астраҷи ба нархе ки яке дар 45-50 боло ай нархаш. Не, рубл қати. Ту рубл додӣ ку? Ту рубл қати бугу. 400 ҳам мумкин 350-400 болотар ё. Ана гӯшка 350-400 ба гуфти ту. Ту чӣ гуна метавонӣ фикр кунӣ ки ту 100,000 метиҳӣ, тра 400,000 метиҳанд? Мақсад гап ин тариба дака ки ҳам подписчико ба хотири подписчико ба хотири хеле ҳами гапа бурдам товар сар мошхале то мудод ки гирифтем падарка гуфт мешава. Бо билетҳо ту бозӣ меинанд. Не ки дар асл ана фанде мукард ки оли бо гап мине мол пеша қайд кардам хачибега гуфтм дака ки дар 130,000 харидагиай. У бародарое ки чекоша бемора рӯи кардан мо дам тай канали ютубаш навистем ки қай кадмира фреб карда боша. Амита бие бинависем ҷамъшем яҷу мақсад чанд касем чихелем. Баъд навистак 3-4 кас бармад уҷа дам ҳастанд даман. ҳами хачибега ки мо да 130,000 бени бародара гирифтагишем ва дига кас да 30,000 рубл фурӯхтагишай. Суратҳоша рӯй мена ҳаму хачибега ки бемора да 130,000 рӯй кардагиай. Бе у бародара да 30,000 рубл фурӯхтагишай. фурӯхтагӣ не ҳами ранги чӣ хеле ки тра гуфтай мисол ҳамун сума мети ҳами хачибега метим та гуфтам хеле. Тра 100,000 уша 130,000 дигариша 30,000. Не ки иш як тараф я дар умум нигоҳ кунем бардоро. Пеш аз ин ман чӣ гуфтам шумо дарк карден ҳамира фаҳмидем ман чиро дар назар дорам. Яъне ки ози бародар гуфтасе ки ба хотири подписчико дигараш не бардоро. Мисол мегирем ина чизи безвозврат мисол мегирем ма кардагем. Обуначиода просто ҳар ҳафта просто сум тақсим мекардем бе ягон чӣ мисол. Ин билет фурӯш на билет фурӯшӣ нест. Инаи барои обуначиҳо. Ё ин ки дар веб каналмон мо оғоз кардем. ҳозирам рафтаест шоҳ-ҷоизаро ҳоло тақсим кардагӣ нестем. Зиёрати хонаи Алло ҳастай. Чанд қадар призи дига буд бо 250,000 ба фикрам ҳо. Ҳами маълума изначална ҳадафаш байни подписчикоа мисол. Мо да уҷа билет намефурӯшем. Яъне ки коре ки изначални ҳадафи аввалинаш ба хотири подписчикоа иша мо метавонем фаҳмида.
леки коре ки якум ҳадафи аввалинаш и худаш бизнеса, яъне ки конкурсе ки билет мефурӯшану приз метиҳанд, ҳадафи якум дараҷаи и маълумае ки барои чие? Барои сум кор карданай худи ҳам одамда. Хоб моро фаҳмидем. вақте ки одам дар дуру мега ки ма просто хайр мекунам, просто барои подписчиком, и аллакай гапи пешинара противоречивит мекуна. И ба и гапи пешина туғри намегира. яъне ки бародарои азиз, ман ҳамин корро бисёр мебинам, бисёр одамо дар арза мекунанд. гӯш кунед, шумо худтон як бор як урусо як матал ёфта меяд ки лох агар ёфти фалонаш накунӣ, болиш да каратай. ман гуфтаи нестам ки шумо лохен ё ки дигар чӣ. просто пеш аз як кор як чира кардан фикр як бор кунен логически. одам бизнесменай, одам приза да 100,000 овардагия 120,000 мефурӯша, 20,000 аз саи худаш мерава. дар асоси чӣ ӯ одам тра ба суми кам призира метаҳад ки арзишиш баландай? худтон як бор фикр кунед, дар асоси чӣ? ҳамин маълумае ки дурӯғай, и чангаки киримдоре ҳастае ки дар таги кирим худи чангакай моҳира метиҳанд. фикр кун, моҳира кирм метиҳанд ки бихира сер кунанд? не, моҳира худша вардоштаниянд. ин хел чизо ана ҳамун чангакай, ҳамун 100,000 рубла ҳамун кирми ҳастае ки дар чангаки ҳам мошин мондагиай. худтон фикр кунед бародаро, ин ози хай бародар ба 100,000 гирифтай, дигариш ба 30,000. яъне ки тра конкурс кун, гуфт ки 30,000 мада бите, ма тра астраҷира дар номот менависаму бо билетот бозӣ мекуна. бародари азиз, фикр кун ту як бор. ба 30,000 рубл ӯ одам тра мошинра метаҳад ки 400,000 рублай. савол, барои чӣ ӯ тра ин корра мекуна? логика мешкана? албатта мешкана. лекин ман ҳайрон мешавам, чӣ ба бовар мекунед. ин як. дуюм ки худи ҳамин одаме ки ҳамин конкурса мегзаронӣ, айни замон албатта ки номо даиҷа баромадагия мумкина тамошо кунӣ. ман тара намедонам кии ту, ман тара намешиносам кии ту. агар ки ягон ҷиҳати аправдане дошта бошӣ дар ҳамин ҳолат, бубуро, метавонӣ мисли инаи бародарам бубурой дар барномаам иштирок кунӣ, гап занӣ ва дар ҳамин саволи ма ҷавоб де. дар асоси чӣ ту мошини 400,000-ра одама ба 30,000 рубл метиҳӣ? ку математически, логически ҳамира дама фаҳмон? бале. уна як бародари дигар дар 60,000 рубл як бенвера додагишай, актор шарои кардагиай. ӯ бенвер мумкин ки арзиш 300-400 боло боша, лекин дар 60,000 рубл додагишай. ҳамин додагӣ шайти мегӯй формал на, яъне ки физически додагӣ нест. охи ҳам ту 60,000 гирифтагӣ, гӯё ки BMW аяму суратҳои мошинора дар 30,000 ана 60,000 ам хеле фурӯхтагиай суратҳоша. ана бародарои пеш ай моҳи ноябр, ана сентябр во пештарам. мо дукас ай моҳи амин чием ноябр во ай август сентябр хелиан пештаракое ки 30,000 ва 60,000 во ай пешан. ду нафаре ки мо ҳамин баъд гирифтем. хайк рости гап мо намедонистем ки ин бозиши хеле якум бор дар канали ҳам дармадем. ҳам хел ана ай сабабе ки хай дар хона бекорам, телефонро тамошо кем, ё дар реклама бирмад дар сайтиш дармадем, тамошош кардем. оли видеош ҳамҷа ҳастанд, суратҳош ҳастанд ки чӣ хел гап зад, чӣ хел воима кард. хай бирафтем дар ҳамин дум биём раям дигар. бале, хоб бародар, гап задем. хай худат, яъне ки мақсади худат баромади барнома ҳамин буд ки ҳамин масъаларо гап занӣ, дигаро бифаҳманд ва сума баргардондана. ҳамин хел бафаҳманд дар ҷои ҳай барое ки пули моро барбигардона. як моҳшид сайтош кор намекунанд дар ягон ҷо, мақсад дар связ нест, ба фикрам дар Тоҷикистон ҳам нест. ана барои бисёр бародаро кофта ҳисобданаше. сайтош кор накардааст. як моҳшид ай 12 декабр ягон сайтиш кор накардааст. телеграмаш ай 9 декабр ай кор бурмадааст. ютубаш хай як моҳшид, ватсапаш ай 12 декабр вообще кор накардааст. ай кор бурмагия чи. их одам метона ки я ҷамъ куна, ягон муддат гум шава, шутобе ки фаромӯш куна ба бо сар кунада.
ягон ҷо арзи официалӣ кардагӣ ҳастен оиди қаллобӣ? як номр гирифтагим нависадмуш ки хай корумам хел шидагиай мақсад ки сурати ҳамира ва чеку пекм роӣ кардагим ягон ответем надодааст ки ана хай майлеш мо чӣ менем просто да як номр ана гирифтем гуфтем ки хай мо корумам таштагиай пирси дар куҷо гуфтем дар муҳориҷира дига ответ монад ки буду ай радиои озодира мақсад мо гуфтем ки як бор мо ҳами ташидагием гуфти кори мо нест мақомотонда муроҷиат кунед хоб бародар хай видеои худат мебаря умедвор мешавем ки яке связ мебуроя аз шумо боша вақте ки тоҷикистон рафтен сарҷамона просто бирен арз кунен и қаллобӣ ҳисоб мешава ва дар умум бинандада любой одаме ки ҳамин гуна падхо дора и қаллобиай мисол фалон сум бите инаи прези фалон сумара дар номи ту мо менависему бо билети бозӣ мекунад и дурӯғай и дурӯғай ҳама одаме ки ҳамхелӣ мекунад мега ки дурӯғ нестай биё мада бифаҳмон чӣ хел дурӯғ нест ман ҳамиёра мебинам як хел вақт мебинам ман ҳайрон мешавам дар чи нехе мебинам нигоҳ мекунам мегӯям ки блин дар асл ҳами одамо мегзаронда бошанд ҳамиё ҳам бовар мекарда бошанд дар ҳамихе масъала яъне ки хеста гуфтеса ман мебинам як хел вақт рой ам порчаҳои видеоҳошон ҳаста мегарам бутем мисол не қадар сум фалон чира дар номуд мезанам бо далше бред бозӣ мекунам мести охи рӯи рост дурӯғай ман мегӯям чи хе не может быть нахо бовар кунанда бигзаронанд и охи дар умум бародаро ҳамин одамо ҳамин намуд одамо то вақте ҳастанд ки ҳастанд одамое ки бовар мекунандшон то вақте дар дарё моҳӣ аст моҳигирам ҳаст бародаро соҳиби сурати мошин шидӣ брат хоб хай телефон часпид брат ман ҷамъбастиш мекунам брат бо ма барнома дорумда бо дига одамо истодагиян ҷамъбастиш мекунем хай чизе ҳаста барои мекунем ҷа хоб бародаро телефони бародар часпид фикр ақлатон дар комментария бинависен илтимос накунен ҳамихе чизода бовар бо як бор дига мегӯм то вақте ки моҳӣ ҳаст дар дарё моҳигирам ҳаст эҳтиёт кунен чизое ки ман мебинам чизе ки ҳамин бародар гуфт и як чизе ҳасте ки бовар накарданияе лекин всё равно одамо бовар мекунанд эҳтиёт кунен сума шумо ба як меҳнати овлай даст ба даст меорен ва дар даҳани чунин одамо мегирен маҳв метиҳен фикр акатон дар комментария бинависен лайк монданро фаромӯш накунен дар рӯи экранатон ду видеои нави охир тамошо карданиро фаромӯш накунед ва ссилкаҳои лозимаам рӯи экран ҳамада хайр то видеоҳои оянда